салом алейкум дӯстони азиз. созе нағзен саломатиятон хубай тамошобинони азиз. Барои ид ма шумода ҳози як нуқтаи савдора тавсия метиҳам. михе абая куртои фасон овардагай марҳамат биёем нархошонам нархои нағзайбор бори хичонай ҷа бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза байни якуму дуюм дарвоза мешава. мана духтаро ряди магазинои шишагӣ диден Zara Fashion 111 магазин нигоҳ кунед. магазини бону мешавад яди магазинои шишагӣ анамин магазин. ҳозир мерем якта ба якта бо машмода нархоша мефаҳмонам. марҳамат дар кор бошад духтарако биёен ай пеш бинен хоҳен дархост кунен доставка дорана. марҳамат духтарако ира бинен чӣ хех куртои хушрӯ и чанд сом ана акция кардиян дубайский куртоора тамошобино 1300 сомон фасониша бинен ҳамроҳи шарфша я бо мана шарфам дора ана бо тройка и чандай абая курта намино ҳамаша хеле ина 1000 сомона доран ина 1000 сомон ё 1300 сомон ана бардови курта 1000 сомон амрам нишон тед ки ҷон бардошта ана куртара бинен 1000 сомон. марҳамат духтаро хушрӯи бадан диден королевский бархтая бархти тоза духтаро марҳамат хушрӯ фасон качествои нағз баъд корои дастӣ ана ҳаст аз анаи модело ёра хоҳен римишо кати мекунен хоҳен беримед нархш чандай 900 сомон аксия хати ана аксияш дага ино 900 сомон тамошобино ям королевский бархта материалш ана и сиёҳакша нишон тиен мана ира ира бинед литучи мыш духтагай фасон абая хушрӯи бадай и чандай ирам 1000 меша ин бархти тоза мана бархти тоза 1000 сомонда метиан тайёр духтагӣ. марҳамат нархошон хубай ай пеш биёин як бор борошона бинен беҳтарин моло доранд. ина и сабзш чанд смай курта ина куртара бинен иам королевский бархат 900 сомон ҳамаш намхе корои дасти и вая велюра королевский велюр будай иш духтаро 900 сомон кори дасти анай қисма курто ваёшона абаёшона бинен ай пеш фасони бадай духтарако наворда намедонам чӣ хел омадастай лекин ай пеш зури бадай мана нигоҳ кунен сангошона блескошона нархш чандай 750 сомон аксия кати будай хушрӯи бадай духтаро хулас биёен ай пеш борошона бинен ҳам сиёша доран ҳам сериша доран ҳамаи рангошон ҳастай ана баъд бо ҳастай ҷада тройкои фасона тройкотон чандан 1000 сомони тройка ози нишон метиян бо бинен ира бинен ира пуштан чӣ хушрӯ танада аҷоиб будай. марҳамат хоҳишмандо омада ай пеш бинен ина диден тройкашам хушрӯ кори дастӣ дора инам гулакош зинда ана мана бинен ҳамаи ҳамино кори дастиян нозук хушрӯ ана баъд бо чӣ доран инҷада иям ҳа аз ин бора светка доштаи духтарако чанд гуфтед нархша 1000 сомон ана и моделшам фасонай марҳамат и моделшам бинен духтарако беҳад модели хушрӯча шифони тоза тройкаяй болопӯша дигар чиз катиам мепӯшена мана кардиганакшам баъд ҳама чи кати мепӯшен ира бинен чӣ хе абаёи хушрӯ доран ҳамаи борошон фасон духтарако ино чандан унаё чандан 700 сомон бархти тоза духтарако ипеко чандан ана ин ипеко куртои хушрӯ духтаро духтаги тайёр 900 сомон ина нигоҳ кунен 700 сомона дора 900 сомона дора ана и тарафда чанд сомон духтаро инаи дубайский бархто акция шидагай 600 сомон ана баъди куртора бинен и сафедо чанд сомон сафеда ҳоҷигира 600 метия мана ҳоҷиёна 600 сомон кори дастӣ дора ҳиҷобай ана баъд анаи куртоша бинен и куртошам фасон и чандай ё 500 сомон мана турецкий курто 500 сомон
ай тараф чи? ин 800 сомон ай софи дора ку ҳо ина киртаи софи духтаро 800 сомон балхи вай королевский бархат не балх шай духтаро ана баъд ина киртора ҳози хушрӯ гирифтестиян ё чандан 500 сомони аксияш дагай марҳамат 500 сомон қажин пиракои хушрӯ дорен ё чандиян уна боло 500 жемпиро турецки духтаро турецки жемпир 500 сомон аксияи беҳтарин шидагай ҳози бовар кунед моли ӯзбекистона ин нарх додестияна миха миллионуша ина биёен иҷа турецкиша мехош бо оригиналай якча нишон метиҳен ҳози май пеш бо нишон метам духтаро биненда беҳтарин нарх кардагиян таро як кардиганто нишон метим ҳатман биёен бигирен пушаймон намешавен беҳтарин нарх додестиян аксияда 500 сомон ино тоза турецкиян пеш 800-900 мефурӯхтан мехша бинен оригиналай мана беҳад фасон 500 сомон мехш ҷудо мешава материалашда гап нест жимпиракои турецки тоза мана сангчоошам мустаҳками хушрӯ бовар кунен беҳтарин нарх додестиян пушаймон намешавен мана размер ҳастай рақамошонама дар рӯи экран мемонам касе хоҳа биёен бозори корвон тарафи пажарка 111 магазини зара аксия рафтистай духтаро марҳамат и кирто ҳамаш 500 сомонӣ шидан моли дубая мана духтаро киртои дубай 500 сомон дар бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ 112 магазин ҳатман биёен аз ино бо медонед ана ин тройкаошам аксия кардагиян тройка чанда ана ин тройкара 600 сомон кардагиян иям бори дубаяи духтарако баъд сафедо инаи ёрша бинен ҳоҷиёна чихе хушрӯ и чандай ана иноям 500 сомон 600 сомон инаму дошт 500 сомон инаму дошт ана ин киртош турецки 500 сомон молошон ҳамаш тозае духтарако магазини ами зара фэшн биёен ай пеш бо бинен борошона таро киртоҳои идона омадай нигоҳ кунен чихе киртои фасони дубай омадагиай дар бозори корвон тарафи пажарка якм ряди магазинои шишагӣ якм дарвоза 111 магазини зара фэшн хушрӯгиша бинен 1300 сомон ҳамаш кори дастияй бо ай пеш биёен духтарако борошона бинен беҳад сифатҳои хуб доранд мана бори новинка аҷоиб иҷа интихоб бисёрай ҳам сериш ҳастай ҳам сиёҳуш ҳаста ҳардуш як цветан духтаро ранг мезананд гумон мекунӣ ки иш дигар рангай переливатся мекунанда иш дигай нигоҳ кунед фасониша бинен ҳамаш сангошон тозаян киртои хушрӯ дора ин нуқтаи савдо биёен ҳатман як бор борошона бинен бо тройка духтаро барои шумо марҳамат 1300 сомон дар магазини зара бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза 111 магазин блоки магазинои шишагӣ блоки якм марҳамат биёен бо бинен кирта бисёр дора ина ёша бо бинен духтаро королевский бархат нархш чандаи киртаи тайёр 1000 сомон и моделош нигоҳ кунед иҷа интихоб бисёрай инаи боша литучимушам ҳастай и чанд смай иям 1000 сомон мана бархатои тоза ана баъд инаи аксия рафтистай 900 сомон иям кори дастияи духтаро 900 сомон аксияда пешниҳод шидагиай баъд сабзш ҳаста и сабз чандай и 800 сомон королевский велюр материалаш ина духтарако биён интихобшон хеле зиёдай борошона боварӣ дору маъқултон мешава духтарако абайяҳора бинен фасони баъд и ҳози ҳама аз амино гирифтаистай мода шидагиай бинен чихе хушрӯчаян мана бори дубай дар бозори корвон дар магазини зара шумо ду расветкара пайдо мекунен тарафи пажарка якм дарвоза блоки якм духтарако 111 магазин нархш чандакиҷон 750 сомони аксия шидагиай 750 сомон марҳамат духтаро доставкаям доранд ман рақамашона мемонам чизе ки нафаҳмиден бо нависеншона як бор танада нишон тиҳем бинен духтарако чихе хушрӯ метова танада мана аҷоиботай марҳамат биёен бо айпеш бинен
на духтарако элон дар магазини Zara акция рафтестай марҳамат ина софиёша 550 сомон кардагиай оригиналошай марҳамат биёин бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 111 магазин нигоҳ кунед баъзи дохили нуқтаи савдош ворид мегардем духтарако аз 200 сомон сар карда шумода киртора пешниҳод кардагиай нигоҳ кунед киртара хушругиша аксияш дагиай 200 сомон марҳамат рақамош ҳаст дар рӯи экран нависен доставкара шумода мефаҳмона ёки биёен ай пеш бинен духтаро иҷада бор бисёр дора манамино ҳамаш 200 сомониш дагиан духтарако интихоб хеле зиёдай мана бинен ҳамаи ҳамино 200 сомон куртои қиматӣ будана биёен бо ай пеш бинен тамошо бино иҷада интихоб бисёрай ҳамаи ҳамино 200 сомони мана инамо чанд сумай ино ина нигоҳ кунед иноям 200 сомон диден чӣ хушрӯчаян марҳамат духтарако интихобш бисёрай кирта бисёр дора нигоҳ кунед инаи моделош 500 сомон ана акция кардагиай ана ино 650 сомон тройкоҳо абая катир ё чанд сум ана ино 600 сомон бори туркӣ мана бинед ира турецки оригинал шай нигоҳ кунед духтарако кадомеш ки бори оригинал касе ки бори оригинал мехоҳад биёен анамин магазини Zara пайдо мекунед мана бинед чӣ хушрӯй борош ҳамаям ё аксияш дагиан духтаро ёша чанд кадагиан ино 850 сомон 1200 1000 будад ҳози 850 сомон шидагиай ана интихобш бисёрай ана баъд ипек дора ипекотон чанд суман ай ипек ҳама размерш ҳастай 800 сомон мешавад духтарако 800 сомонай хушругиша бинен фирмаи ламираж ахтон медонен ки ламираж фирмаш аз 1000 болояй ипекш леке иҷада шумо 800 сомон метонен харидорӣ кунен мана иҷада бо абайёи хушрӯвардагиана мана иша бинен бо духтарако ё чанд суман 600 ана ино 600 сомон мана дубайски тозош ҳамроҳи шарфан акцияи калон дар магазини Zara духтарако марҳамат анаи тоза абайяҳои 850 сума 600 сомон шидагиай бори Дубай ина сафедчам ҳаст барои ҳоҷияҳо расветкои хушрӯ дорам духтарако ина бозори Корвон тарафи пажарка мана тарафи пажарка духтарако якм дарвоза 111 магазин ряди магазинҳои шишагӣ мешава малочниша бинен бо чихи хушрӯвай тоза Дубайш касида дар корай биёен ай пеш бороша бинен мана сифатош беҳтаринай мана аз анаи моделам будай ишам аминаха духтаро ҳозимаш мода як чи нишон мети марҳамат тройкара акция кардагиай магазини Zara да 700 сомона тоза Дубай марҳамат бинен хушругиша бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 111 магазини Zara духтарако бинен расветкои хушрӯ дора и аму Сабринаи назри мепӯшаку амаи хулоса тройкаи ҳаваяй беҳтарин нарх пешниҳод шидагай аз 1000 сомон боло буд ҳозир бошад 700 сомон ина расветкоша бинен кабуд савз анаи ранг баъд вай сиёҳ хулас нависен доставка доран ёки биёен ай пеш борошона бинен бо духтаромаш мода киртаву абайяҳои идона ёфтум бо нархи арзон борои Дубай марҳамат акция рафтестай дар магазини Zara 550 сомон бинен хушругиша мана бинен остинакоша бо ино ҳамаш бо шарф доран бори Дубайай марҳамат 550 сомон шидагиай расветкаи амияя иш арбузни дора коричневи дора анаи сабзам амияй мана сабз дора фасонша бинен бо иштикамакак дигар хелтаракай ҳамаи ино ҳамроҳшон шарф доран абая кирта ва шарф беҳад хушрӯи материалакшонам сифаташонда гап нестай духтаро мана кирташ шолкай ана баъд анаи модел аста ино абаяи холиян иямам хеле нархаш 550 сомон
качествошонда гап нест духтарако. Биёин акция рафтестай, дер накунен. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар хичонда нависен. Киртаҳои идона барои шумо духтаро акция шид. 1200 сомон кирта ҳози 850 сомон. Марҳамат дар магазини Zara. Тоза киртаҳои Дубай. Ира бинед хушругиша чанд та расветкай. Бозори Корвон тарафи Пажарка. Якм дарвоза 111 магазин. Рияди магазинои шишагӣ духтарако. Рақамашон ҳастай. Доставка дар кор бошад нависен, доставкатон мекунанд. Бинед чӣ хушрӯй чанд та рангай. Рангош ҳамин аз гулош фарқ мекунанд. Ҳамаи размеро ҳастай. Ба ҳазур биёен. Ай пеш бинен, интихоб кунед. Ина бори оригинал дар кор боша. Бори Дубай. И тоза балхая королевский. Метавонем ки заказ кунед духтарако. Хоҳем биёен, хоҳем дархост кунед, доставка мекунанд. Анаиш абаяшай бу дидед? Абаяшам фасон, абаяшам ҳамихе нархаш. Ҳамаи ё бо шарф дора, на? Мана. Ва тамошобино ира бинен, двои кара бинен, иққа хушрӯй. Ино 400-450 сомон буд. Ҳозир акция шудай 200 сомон. Марҳамат каседа дар корай биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка, якм дарвоза 111 магазин. Рияди магазини шишагӣ. Ира бинед магазини Zara. Хушругиша бинен охи инаи расветкаш бо тамоман бомбаяй. Фасони бадай ай пеш. Мана духтарако 200 сомонда метонед намира харидорӣ кунен. Ҳеҷ намешава. Шушта мепӯшен. Дута модел айҷа. Ҳар ду моделшам фасонай. Чӣ хеле гуфтам 450 кам набуд. Ҳозир бошад 200 сомонда шумо метонед ира харидорӣ карда. Иша бинен бо экокожа ай бо поёнаш. Мулоимак мана буркакошонам хичонам сифатошонда гап нестай. Рангоша бинед чиқа рангои фасон 200 сомон. Ҳам доставка доранд, ҳам метонен ки биёен ай пеш хитон бинен духтаро, баъд интихоб кунен. Тарако и абаяра бинен, абая тобистона омадай, кори дастӣ дора. Нигоҳ кунен чиқа хушрӯ. Нархаш 1200 сомон. Мана бозори Корвон тарафи Пажарка, якм дарвоза 111 магазин. Рақамош ҳастай дар рӯи экран. Агар доставка дар кор боша нависен, доставкаям доранд. Мана тоза Дубай. Фасони бадай дар магазини Zara Fashion 111 магазин.